ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва дӯстон, пеш аз сар кардани навор аз шумо хоҳиш мекунем ки хиди ҳозир дар ҳамин навор лайк монда ба дигарон падилитса кунен. Лайк мондан вақти зиёди шуморо намегира, аммо барои пешравии канали мо хеле кӯмак мекунад. Раҳмат. Акнун биёин наворро сар мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Тони Элкукуй Фергюсон баъди мағлубияти худ дар турнири UFC 262 дар ҷанг бар зидди Бенил Дарюш фикроша баён кард. Чӣ гуна ман ин корро мебинам? Ин ҳоло охири кор нест. Мо танҳо корро сар кардем. Ба нафақа равам ва ё ин ки ба ин шахсҳо танаффус диҳам? Не, танҳо на ин чиз. Акнун ман дар ғазабам. Ташаккур ба мухлисони ҳақиқӣ барои оне ки маро дар вақти афтидан дастгирӣ карданд, навиштааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки Тони Фергюсон чемпиони пешинаи муваққатӣ дар вазни сабуки UFC буд ва ӯ 12 ғалабаи пайдарҳам дошт, аммо дар се ҷанги охири худ шикаст хӯрд ва акнун дар карьераи ӯ лаҳзаи душвор омадааст. бисёриҳо фикр карданд ки баъди ин мағлубият ӯ карьерашро ба анҷом мерасонад, не ки чӣ хеле ки мебинем Фергюсон ин корро карданӣ нест. Ва ҳамчунин президенти UFC Дана Вайт гуфт ки Тониро баъди се мағлубият нияти пеш кардан надоранд ва оиди ояндаи ӯ ягон фикр мекунанд. ба фикри шумо дӯстон, Тони дар байни ин ҷангварои ҷавон боқӣ монда метавонад ё ин ки вақти ӯ гузашт? хотиррасон мекунем ки айни замон Тони Фергюсон 37 сола аст. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский оиди ба нафақа баромадани Забит Магомедшарипов фикроша баён кард. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. умедворам ки Забит аз ҷангҳо намерава. маълум аст ки ӯ ин корро барои чӣ мекунад? барои оне ки ба ӯ ҷанг барои камарбанд надоданд. ман медонам ки барои чӣ ӯ дилмонда шудааст, не ки ӯ бояд ин чизро аз нуқтаи назари ташкилот ҳам назар кунад. ӯ бо ҷангварони аз ҳама сахт ҷангидагӣ нест. ӯ ҷангҳои панҷраунда гузарондагӣ нест. ҷангҳои ӯ барҳам хӯрданд. боз проблемаҳо оиди фаъол будан ва дигар чизҳо буд. не ки ӯ ҷангвари хуб аст ва ман мехостам ки ӯ бо ягон кас меҷангид. ман ин чиза мехоҳам, чунки баъд ман худам ӯро задан мехостам. бисёри одамо ӯро яке аз ҷангварони беҳтарин меҳисобанд, аммо бошум бузургтарин ҷангвари вазни ним сабук шудан мехоҳам ва барои ин чиз ман бояд бо ҷангварои беҳтарин ҷангам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки овозаҳо ҳаст ки Забит Магомедшарипов метавонад ки карьерашро ба анҷом расонад. ахиди Александр Волкановский боша муҳорибаи навбатии худро бар зидди Брайан Артега мегузаронад. шаби гузашта Рамзан Кадиров боз як эфири дигар гузаронд ва оиди сухани гуфтааш ки Ҳабибро лоиҳаи UFC номид пурратар шарҳ дод. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. проект ин сухани таҳқирӣ нест. ин маънои онро дорад ки ташкилот шахсеро ёфт ки фоида меорад ва барои мухлисон шавқовар аст. мо бо Ҳабиб бародаромон бо ҳама дар алоқаем. онҳо ягон чиз намегӯянд, аз шумо боша гапҳои бемаъне мезанед. ман мегӯям ки бале, ӯ беҳтарин ҷангвар дар UFC ба ҳисоб меравад. ӯ ин чизро ба тамоми ҷаҳон исбот кард, не ки лоиҳа мемонад. онҳо якдигарро ёфтанд. ӯ ташкилотро ёфт, аз ташкилот боша ӯро ёфт, гуфтааст Кадиров. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки одамо дар суханҳои Рамзан Кадиров ғазабӣ нашуданд. онҳоро суханҳои Ҳамзат Чимаев ба ғазаб овард, чунки Ҳамзат метавонист гӯяд ки ман бо Ҳабиб тайёрам ки ҷангам, ё ман ӯро зада метонистам, ё метонам. не ки Ҳамзат гуфт ки ман Ҳабибро медаронам ва ин чиз ба одамо маъқул нашуд. Ҳабибро на танҳо дар Доғистон, Русия ё ягон кишвари дигар эҳтиром мекунанд, ӯро дар тамоми давлатҳои исломӣ эҳтиром мекунанд. ва Ҳабиб дар байни мусалмонҳо хеле машҳур аст ва ӯро дӯст медоранд. фикр мекунам ки ин муноқиша чанд муддат давом хоҳад кард. хотиррасон мекунам ки Генри Сехудо чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн аст. ана боз як реаксия дигар аз топови ҷангвари UFC Даррен Тил. ман барои тамошо кардани ин муҳориба пули нағз пардохт мекардам, навиштааст Тил. дӯстон, худи шумо оиди ин муҳориба чӣ гуфтанед? шумо чунин муҳорибаҳоро дидан мехостед ё не? метавонед фикротонро нависед. дар канал обуна шавед то боздид хонаободу сарбаланд бошед.